Маҳмад Сафаров сокини 52-солаи шаҳри Бохтар, ки дар натиҷаи сӯхтори бозори фаровон беш аз 90% баданаш сӯхта буд, вафот кардааст. Хушнуд Баҳодурзода, сардухтури беморхонаи вилоятии клиникӣ ба номи Бурӣ Воҳидови шаҳри Бохтар ба Фараж иттилоъ додааст, ки марҳум соати 4 субҳи 3 июн аз дунё гузаштааст. гуфта мешавад, ҷасади ӯро ба зодгоҳи шаҳри Кӯлоб интиқол додаанд ва ҷанозааш низ он ҷо баргузор шудааст. ёдовар мешавем, ки сӯхтор дар бозори фаровони шаҳри Бохтар шаби 1 июни соли ҷорӣ ба вуқӯъ пайваста буд. дар ин ҳодиса 12 нафар зарарҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта буданд. тибқи маълумоти дастрасшуда ва санҷиши пешакии гурӯҳи корӣ, сабаби сӯхтор расиши кӯтоҳи ноқилҳо дар яке аз ошхонаҳои ин бозор будааст. аммо ҳоло комиссияи махсусе иборат аз намояндагони ниҳодҳои гуногун машғул ба омӯзиши пурраи сабаби сар задани сӯхтор ва ҳаҷми зарар мебошад.